маъмурони раёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмониёфтаи вазорати корои дохила дар шаҳри ваҳдат рӯзноманигор Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаро боз пурсӣ, хонаашро кофтукоб ва телефонашро мусодара карданд. Мақомот сабаби чунин тасмимро намегӯянд. Камаш 3 манбаъ таздиқ карданд ки Пирмуҳаммадзода рӯзи 7 июл чанд соат бозпурсӣ шуд. Хабарнигори радиои Озодӣ рӯзи 8 июл Абдусаттор Пирмуҳаммадзодаро дар хонааш дар шаҳри ваҳдат ёфт. ӯ бозпурсиро тасдиқ кард, вале гуфт забонхат додасту бо расонаҳо суҳбат намекунад. пайвандонаш низ нахостанд дар мавриди даъвату бозпурсии вай суҳбат кунанд. яке аз шахсони наздик ба хонаводаи Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ба шарти фош нашудани ном ба радиои Озодӣ гуфт ӯро нисфи рӯзии 7 июл даъват карда тақрибан соати 11 шаб ҷавоб доданд. то ҷое хабар дорам аз ӯ хостанд дигар дар шабакаҳои иҷтимоӣ нанависад ё танҳо дар мавзӯъҳои сайёҳӣ ва таърихӣ нависад. гуфтаанд огоҳии охирон аст. телефонашро гирифта дар ҳузури чанд шоҳид дар шабакаҳои иҷтимоӣ лайку комментҳоеро аз ном ӯ нишон доданд ки гӯё зери наворҳои гурӯҳҳои ифротгаро гузошта шудааст. вай ин корро накардааст. телефон дар дасти намояндагони мақомот буд. зоҳиран аз номи ӯ гузоштаанд. афзуд ҳамсӯҳбати мо назари мақомот дар ин маврид дастрас нест. ҳамсӯҳбати мо илова кард ки маъмурони интизомӣ хонаи Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ва манзили падарашро кофтукоб карданд. чизи шубҳаоваре наёфтанд. як микрофони бозмонда аз даврони кораш дар радиоро бо худ бурданд. шиносномаи хориҷиашро пурсиданд. дар куҷое мондаст наёфтем. гуфтанд телефонашро барои ташхис фиристоданд. илова кард ӯ. ба иттилои шахсони наздик ба хонаводаи Абдусаттор Пирмуҳаммадзода фишор ба ӯ дар 3 ҳафтаи охир ва баъди наворҳояш дар бораи хабарнигорон Далери Эмомалӣ ва Абдуллои Ғурбатӣ афзуд. мақомот онҳоро рӯзи 15 июни имсол дастгир карданд. аз ин пеш 24 июн муфаттишони додстонии ноҳияи Шоҳмансур Эмомалӣ Саидзод, корманди хабаргузории Азия Плюс ва дӯсти наздики Абдуллои Ғурбатиро чанд соат бозпурсӣ карда буданд. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода хабарнигори пешини радиои Садои Душанбе моҳи ноябри соли 2020 ва баъди навораш дар рӯзи президент маъруф шуд. он замон гуфта буд ки аз ночорӣ таксӣ меронад, вале аз ҷаримаҳои ангуф ва беҳудаву баҳудаи нозирони роҳ ба дуд омадааст.